Ассалому алайкум, довлаи азиз, илтимос ба саволи ман ҷавоб гардонед. Вақте ки ман ба ягон кас мегӯям намоз хон ё зино накун, арақ нахӯр, мегӯяд ки ҳар як кор ба ризогии Худо мешавад. Худо розӣ шуд, ман зино кардам. Мегӯяд намешавад ки ман ҳам зино кунам, арақ хӯрам. Ба розигии Худо ҳаст? Илтимос бо бобои ҳоҷӣ дар бораи қазо мегӯянд ягон масъала гап занед. Албатта Лоҳурӣ мегӯяд Худо раҳмат кунад, вале дар байни мо ва шумо ҳам ҳамин гапҳо ҳастанд ки арақ менӯшад, зино мекунад, баъд мегӯяд ки хай Худо розӣ будааст. На, Худо дар кори бади мо ва шумо розӣ нест. Худованд ҳеҷ вақт розӣ нест ки бандаи ӯ зинокор бошад. Худо ҳеҷ вақт розӣ нест ки бандаи ӯ бенамоз бошад. Балки Лоҳурӣ мегӯяд ки бандаҳои заифи Худо бо ҳамин сухан такя мекунанд ва мегӯянд ки хай ризогии Худо будааст, балки ризогии Худо нест. Худо раҳмат кунад Мавлавиро, ман якчанд сатрҳоеро ба шумо мехонам дар боби тақдир. Чӣ сухани зебо гуфтанд: ду роҳи пешаде банда ниҳода, ба дастат ихтиёри ҷуз дода. Худо дар пеши ту ду роҳ мондааст, яке роҳи бад, яке роҳи хуб, ва тура ихтиёр гузоштааст кадом роҳеро ки интихоб бикунӣ. Ақли ӯ ба ҳамин пеши масҷиди мо ва шумо мегзарад. Оё Худо розӣ нест ки мисли шумо дохили масҷид шавад, намоз хонад? Розӣ аст. Ӯ васваси шайтон аст. Ӯро шайтон намегзорад ки намоз хонад. Ӯро шайтон намегзорад ки омада мисли мо ва шумо ибодат кунад, балки ӯ васвасҳои шайтон аст ки зинокор мешавад, арақхӯр мешавад. Ин розигии Худо нест. Агар ҷаннат равӣ, рав дар раҳи рост, ба чап моил машав ки дӯзах онҷост. Ҳазрат гуфтанд ина роҳи рост, ина роҳи чап. Чапш дӯзах, ростш биҳишт. Агар чапша мегирӣ дӯзах мерай, ростша мегирӣ чикор мекунӣ? Вориди ҷаннат мешавӣ. Зи роҳи неку бад эзид хабар дод, туро ақлу хирад ҳуше ба сар дод. Худованд ҳамаро ба ту хабар додааст. Ҳама ибодатҳову ҳама мунҳиёту ҳама машруъотро ба ту хабар додагӣ аст. Кадом кор дуруст, кадом кор нодуруст, ҳамаша хабар дод ва туро ақл дод Худо. Туро ақлат мегирад, зино мекунӣ, ақлат мегирад, арақ менӯшӣ, ақлат мегирад, мисол қиморбозӣ мекунӣ. Чаро ақлат намегирад намоз бихонӣ? Худоро ҷӯ, Худоро ҷӯ, Худоро бигӯ зикру, бигӯ зикру бимон чуну чароро. Ҳазрат мегӯяд Худоро ҷустуҷӯ кун, Худоро ҷустуҷӯ кун, бигзор ин чуну чароро. Чаро ита шуд, чаро и хел шуд? Ин розигии Худост, иш розигии Худост, не инта нест. Туро Худованд ақл додааст, худат бояд ихтиёр кунӣ кадом роҳ роҳи савоб аст, кадом роҳ роҳи хато ҳаст. Саволҳои хеле зиёд. Ассалому алайкум, эй домлое ки фахри мо ҳастӣ. Аз ҷавоби саволҳое ки пур аз ояту ҳадису шеър иборат аст қаноатманд мешавем. Домло, ман дар миннати як рафиқам гирифтор шудам ки чанд вақт пеш ба ман чанд суме ёрдам карда буд. Аз озори бисёр охир сум ёфта ӯро додам. Оё ҳоли миннаткун чӣ ҳаст ва ман чӣ рафтор кардам? Яъне як бародар аз касе сум ёрдам кардааст ва баъдан миннатш мекунад. Миннатш мекунад ки яъне ту ба суми ман буд ки мисол рӯзгорта пеш бурдиву шароитта хуб кардӣ гуфта, ин бародар хеле монда шудааст аз ҳисоби миннати ҳамон одам. Барои ҳамин ин одам чӣ кор кардааст? Рафтааст аз ҷое боз сум ёфтааст ва бурда он миқдор суме ки ҳамон ёрдам карда буд, ҳамон миқдорра пас гардонда додааст. Оё кори ман дуруст аст ё ғалат? Гуфта аз мо савол карданд. Иншоалло ин дар ҷавоби хеле пуррае дар инҷо мавҷуд буд. Модоме ки вақт нест, Худо хоста бошад агар ҷумъаи оянда вақт шавад, инҷо 4 саволи дига боқӣ мондааст, инҳоро ҳам ҷавоб мегӯем ва баъдан он муҳаббати саҳобаҳо ба пайғамбар чӣ гуна муҳаббат доштанд, иншоалло он ҳам ба самъи шумо мерасонем. Ва охиру даъвона ан алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Парвардигор, оқибати кори ҳамаи мо бандагонатро ба хайр бигардонӣ. Худоё, савобу самараи ин амри маъруф ва наҳй аз мункарро дар номаи аъмоли ин ҷамъияти мо китобат бифармоӣ. اللهم اعنا على ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. اینجا چند برادرها این هفته برای همون آبادی طهارتخانه یعنی یاردم کردن، میخواهم نامهاشون رو میخوانیم و دعا میکنیم. یک برادر محمد رازق است، فرزند محمد یوسف، و همراه دو برادر هستند که در بازار گوشت میفروشند، بازار کلان. و برادرمان جمشیدم در بازار کلان سوداگر هستند. و برادر حاجی حاتم هم که نو از حج گشته آمدن، اینم یعنی مبلغ معینی برای یاردم مسجد روان کردند و خواستند که در حقشون دعا کنیم. خدای مهربان با عدد هر یک سامانی که آنها خیر احسان برای تیار و آباد کردن این طهارتخانه مسجد روانه کردند، خدایا حسنات در نامه اعمالشان کتابت بفرمایی و عمر دراز و تن صحت نصیبشان بگردانی و خدایا دولت اینها را باز هم زیاده بگردانی. از جمیع بیماری ها و آفت ها و کلفت ها خدایا در پناه رحمت خودت نگهشان بداری. ربنا آتنا فی دنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار. و خیر احسان هایی که اینجا هم نزد ما شد و آن صندوق خیریه که داریم، برادرایی که در او هم خیر احسان میکنند که همه اینها برای آبادانی این مسجد روانه کرده می شود. خدای این خیر احسان هم به درگاه قبول و مرادهاشون خدای حاصل بسازی. آمین یا رب العالمین. عن ابو هريرة رضي الله تعالى عنه قال: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدانة. ابو هریره به همه ما و شما شناس است، یکی از صحابه های جان فدا در اسلام ما و شماست، خدمتگار پیغمبر خداست که 4 سال خدمت پیغمبر خدا را کردند. این حضرت میگوید از زبان شیرین پیغمبر خدا شنیدم که میگفت، چی میگفت؟ هر وقتایی که روز جمعه فرا رسد و امتان من در این روز غسل کنند. چگونه غسل؟ غسل الجنابت، مثل غسل جنابت اگر امتان من انجام دهند. یعنی روز جمعه وقتی که شد، چگونه که ابو سعید خدری هم راوی حدیث پیغمبر است، غسل الجمعه واجب على كل محتلم. محتلم گفته ای البالغ، واجب گفته واجب الاختیار است. یعنی روز جمعه سنت است گفتند که هر یک امت پیغمبر باید که غسل کند. مقصد از غسل جنابت این است که خیلی پاکیزه بدنهاتان شما شسته کنید. غسل این آبازی را میگیم ما و شما. بعد از آن چیکار کند؟ بعد از آن اولین شخص شده اگر به جمعه بیاید، یعنی پیش از آنی که مکافات اولین شخص را برای شما بیان کنم، فراموش نکنید که پیغمبر خدا در حدیث های خیلی زیادش برای تازگی، برای شستن بدن به ما و شما تأکیدات خیلی زیاد دارد، علل خصوص در روز جمعه. وقتی روز جمعه شد، شما میتونین که حمام خانه را، حمام اون عمومیه که تمام موی سفید جوانها بدنها را لوچ میکنن، آبازی میکنن و یک منظره شرمندگی در اونجا برقرار میکنن، در اون منظره نی، زیرا که شما در این روز نه جمعه را صاحب میشین ثواب شد، زیرا که شما فرض از فرضهای خدا را ترک میسازید، یعنی ترک ستر عورت میکنید. خانه در حمام گرم کنین و صابون ها و دندان شویک هایی که هست پیش از جمعه اینها را استفاده کنین. وقتی شما اینها را استفاده میکنین، بعد استفاده بهترین لباسهای خود در بر کنید و از روغنی‌های خوشبویی که در خانه دارین در بدنهاتان در لباسهاتان استفاده کنیم و بعدا به سوی نماز جمعه بیاییم. الملائکه تتعزى مما یتعزى بن آدم. پیغمبر خدا گفتن باید بدن امت من هیچگاه بوی نداشته باشد. مقصد از بوی بد، هیچگاه بوی عرق بدن در بدن امت من باید وجود نداشته باشد. هیچگاه امت من باید بدن ناشسته نداشته باشد. وقتی بدن امت من بوی میکند، وقتی پهلوی این امت من رفیقی که نشسته است آزار میبیند، پیغمبر گفتند ملائکه ها آزار میبینند از آن چیزی که آزار میبیند فرزند آدم. وقتی فرزند آدم هم که از بوی غلیظ تو ناراحت شد، گمان کن، تصور کن که ملائکه که تو داری وای هم از تو نفرت دارد. رسول اکرم گفتند النظافة من الایمان، پاکی از ایمان است. شما وقتی به جمعه می آیین، از همه شما خواهش، پدر هستی، برادر هستی، به لباس ها بسیار توجه خوب بده. علی الخصوص همین نزدیکی یک دو روز پیش در یک مسجد نماز عصر خواندیم. وقتی ما پایافزالای خود خواستیم در جای پایافزال بگذاریم، باور کنین مسافه قریب 2 متر به سوی پاپوشی ها رفته نمی شود از دسته بوره، که همون پاپوشی ها به نهایت بوی میکنند. چگونه هم را فرزند مسلمان در پای خود میکشد؟ آیا وای همون بوره حس نمیکند؟ باز به همون جوراب های بویناک آمده بالای جای نماز می ایستد، نماز می خواند. و فی ثیاب البذلة، عباره مختصره میگه در لباس هایی که بویناک هستند، چرکین هستند، نماز نخوانید که نمازتان ثواب ندارد. آدم مسلمان باید تازه باشد، پاکیزه باشد. وقتی شما بدنها را پاکیزه کردین، تازه کردین، پیغمبر خدا را از فضیلت روز جمعه به شما خبر میدهد. بعدا دوان دوان به سوی مسجد حرکت کردی که تا که آدم اول باشم، یعنی بر وقت به نماز جمعه میایی. رسول الله گفتن فکأنما قرب بدنة، تو مکافات تو در روز جمعه همچنان است که یک اشتر را در راه خدا تو ذبح کرده باشی، قربانی کرده باشی. یک اشتر قیمتش شاید که $500 باشد، $400 باشد. تو در یک ساعتی که بر وقت می آیی به جمعه و کار خودت ترک میکنی، در نزد خدا در روز جمعه الله که تو صاحب یک قربانی اشتر میگردی. و من راح فی ساعت الثانیه، پیغمبر گفتند اگر مبادایی که آدم اول نشد و آدم دویم شد، فکأنما قرب بقرة، همچنان از پیغمبر خدا گفتند که یک گاو را در راه خدا قربانی کرده است. و من راح فی الساعة الثالثه، دویم آدم هم دیراب نکردی، سیوم آدم شدی. رسول اکرم گفتند فکأنما قرب کبشا اقرنه، همچنان است که یک قشقار را در راه خدا قربانی کرده است. و من راح فی ساعت الرابعه، اگر سیوم آدم هم نشدی، چهارم آدم آمدی، همچنان از پیغمبر خدا گفتند که فکأنما قرب دجاجة، تو یک مرغ را در راه خدا قربانی کردی. و من راح فی ساعت الخامسه، اگر پنجم آدم تو در جماعت اشتراک کردی، فکأنما قرب بیضة، پیغمبر گفتند همچنان است که تو یک تخم را در راه خدا قربانی کردی. فاذا خرج الامام علی المنبر، پیغمبر گفتند وقتی امام شما آمد، داملای شما آمد، بالای منبر برآمد، حضرت الملائکه یستمعون ذکره، Онҳо нависондани савоба мепӯшонанд ва ба домулло гӯш меандозанд, ки домулло чӣ мегӯяд. Хуш ба ҳоли он бародароне, ки дар рӯзи ҷумъа ҳаракат мекунанд, ки барвақттар ба намози ҷумъа биёянд. Намеистанд, ки 5 дақиқа ё 10 дақиқа ба намоз, ба анҷоми амри маъруф бимонад ва баъд ман дар намози ҷумъа иштирок кунам. Ин ҳолат аз савоби ин қурбониҳову аз савоби амри маъруф он инсон маҳрум мегардад. Хуш ба ҳоли он бародароне, ки чӣ аз роҳҳои наздику чӣ аз роҳҳои дур барои хондани намози ҷумъа беқарор мешаванд, барои шунидани амри маъруф беқарор мешаванд, ҳаракат мекунанд, ба сӯи ҷумъа меоянд. Иншоаллоҳ инҳо дар гурӯҳи ҳамон одамҳои содиқ ва одамҳои наҷотёфтагӣ дар рӯзи қиёмат қоим мегарданд. Албатта ин мавзӯи фазилати ҷумъа ҳам хеле мавзӯи калоне ҳаст. Имрӯз охирон ҷумъаи мо аз саволу ҷавоб мешавад, зеро хеле зиёд саволҳое буд, ки ман бисёри онҳоро нахондам, зеро ки бисёри онҳо бо якдигар ташбеҳ буданд, монанд буданд. Ва имрӯз худо хоста бошад ин саволҳое, ки дар пеши ман аст, ҷавоб мегӯем ва ҷумъаи дигар худо хоста бошад муҳаббати саҳобаҳоро ба пайғамбар ба шумо ҳикоят мекунем, ки оё саҳобаҳои пайғамбар ба пайғамбари мо ва шумо чӣ гуна муҳаббат доштанд, чӣ гуна исломро дифоъ карданд, чӣ гуна қуръонро дифоъ карданд. Иншоаллоҳ ба самъи шумо мерасонем. Ассалому алайкум ҳазрати домулло, як саволе дорам. Салмони Форс чӣ гуна исломро қабул кард? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان الإيمان بالثريا لناله رجال من هؤلاء. این حدیث بخاری است، حدیث صحیح بخاری است که پیغمبر خدا وقتی که آیت جمعه فرآمد، که راوی این حدیث ابو هریره هست، پیغمبر خدا گفتند که در سیوم آیت جمعه معنای آیت این است که ای اهل اصحاب، باز بعداً شخصان زیاد، قومهای زیاد باز در اسلام داخل می شوند. یک مرد گفت پیغمبر خدا، این کدام قوم است که باز در اسلام داخل می شوند؟ پیغمبر خدا در پهلویش سلمان فارس نشسته بود، سلمان ما و شما. رسول اکرم دست در شانه سلمان گذاشت و گفت همان قومی که من خبر می دهم از قوم همین فارس هاست. اگر علم ایمان در ثریا، ثریا گفته چقدر ستاره دور است، اگر اینقدر دور که باشد هر آینه این علم را پایان میارد این مردم اهل فارس. پیغمبر خدا گفتند خوش به حال مردم ما و شما. پیغمبر خدا در حدیث ها می آید که با زبان فارسی ما و شما شوربا هم گفتند. وقتی از سلمان فارس پرسیدند که شما همین خوراک چی میگویید، گفتند شوربا میگوییم. پیغمبر شوربا گفتند با لفظ شیرین خودش. همین سلمان پدرشان زردشت بود، خودشان آتش پرست بودند. من مختصرا این قصه را برای برادر میرسانم، زیرا قصه زیاد میگیرد. و پدرش بسیار آدم مالدار بود، بسیار مالدار و زمیندار بود و سلمان را چنان دوست می داشت، چنان دوست می داشت، می گفت که از تمام آن زمین و دولتی که دارم سلمان برای من تو نیکوتر هستی، تو محبوب تر هستی. باره میگوید این پدر سلمان و سلمان فرمود که من امروز از زمینهای خود خبر گرفته نمیتوانم، به سر زمینهای من رو از حال زمینهای من خبر بگیر، لیکن از تو التماس سلمان بر وقتتر برگرد، زیرا دیر آمدن تو در من طاقت ندارم. وقتی میگد این سلمان از خانه بیرون شد، در راه میگد با یک خانه، با زبان امروزه ما و شما بگیم یک کلیسا میگیم، یعنی جای نصرانی ها عبادت میکنن، در همان کلیسا رو پرو شد، نگاه کرد که مردم نصرانی عبادت دارد. Дарҳол дохили ҳамон хона шуд ва ибодати насрониҳо балои Салмон бисёр хуб омад. То фурӯ рафтани офтоб ҳамроҳи насрониҳо ибодат кард. Вақте бегоҳ шуд, мегӯяд, назди падар омад. Падар хеле маломаташ кард: чаро ту дер кардӣ? Гуфт: имрӯз ман дар як хонае нишастам, ки насрониҳо ибодат мекарданд ва бисёр аз ибодати онҳо хушнуд шудум. Падарҷон, гуфт, аз ин дини оташпарастии мо дида дини онҳо ҳақтар аст ва дини онҳо ширинтар аст. Падараш гуфт: на, гуфт, дар дини онҳо ҳеҷ хубие надорад, ҳеҷ савобе надорад. Ҳарчанд ки мекард, Салмон аз дини насронӣ бар намегашт. Ба ногоҳ падараш чикор кард? Салмона дар хона маҳкам кард, дигар нагузошт, ки аз хона берун шавад, зеро мефаҳмид, ки вай ин хонаро тарк мекунад ва аз пайи дини насронӣ мешавад. Локин Салмон, ки дар дилаш муҳаббати ҳамон дини насронӣ ки дохил шуда буд, ба корвони ҳамон мардуми Исфаҳон, дар Исфаҳон зиндагӣ мекард, яъне таваллудаш аз Исфаҳон аст, Исфаҳони Эрон, ба онҳо фармон дод, ки агар шумо вақте ки ба тарафи мардуми Шом ҳаракат кунед, вай пурсида буд аз он хона, ки решаи шумо дар куҷост, олимҳои шумо дар куҷост. Онҳо хабар доданд, ки дар мулки Шом, яъне дар давлати Сурия, ҳамон ҳукумати мо, олимҳои зиёди мо онҷо чикор мекунанд? Ибодат мекунанд. Аз ин хотир Салмон ҳамроҳи корвон ба Шом сафар кард, аз хонаи падари худ, яъне роҳи гурез ихтиёр кард ва рафт онҷа, пурсон кард, ки инҷа олими бақувваттарин дар куҷост. Ба ӯ хабар додам, фалон кас олими бақувваттарин имон аст. Вай дар хонаи вай рафт, мегӯяд, ибодат мекард бисёр. Салмон ҳикоят мекунад, ки ин мард, мегӯяд, бениҳоят марди нохуб буд. Мардум, мегӯяд, садақа меоварданд, тилло меоварданд, ки бо фуқаро, масокин тақсим кунад, локин ин, мегӯяд, ин мард ҳамаи онҳоро дар замин гур мекард ва ба касе намедод. Вақте ин мард, мега, аз дунё гузашт, мардум омаданд, ғамгин шуданд. Ман ба онҳо хабар додам, ки ғамгин нашавед, ки ин мард марди нохуб аст. Он хайр эҳсоне, ки шумо додед, ҳамаи онҳоро пинҳон кардагӣ ҳастанд. Вақте мардум гуфтанд: далел дорӣ? Вақте рафт, замина, мега, кан ва тиллову нуқраро нишон дод, ин мардум ба хулосае омаданд, ки ин пешвои худшона ба дор бикашанд ва сангсор кунанд, ва ҳамчунон, мега, муомила бар ӯ карданд. Ва баъди ӯ, мегӯяд, як нафари дигар дар ҳамон мулки Шом, мегӯяд, бисёр олими насронӣ бо қуввате буд. Пеши ӯ рафтам, бисёр одами хуб буд, дар ӯ кас шогирд истодам. Вақте вафоташ наздик шуд, боз аз ӯ тавсия гирифтам ба дигар инсон. Ҳамчунон як силсилаи чандин одами насронида Салмони Форс шогирд истоданд. Яъне дини насронӣ, ки дини ботила буд, бо ҳамин дин пайравӣ мекард. Ва ногоҳ, мегӯяд, охирон бор, мегӯяд, бо як нафаре рӯпарӯ шудам, як мӯйсафеди хеле насронӣ буд ва бар ман хабар дод, ки дигар ба касе шогирд нашав, метавонӣ, ки ба сӯи мамлакати араб равӣ. Дар китоби Инҷил хабар омадааст, ки дар ҳамин замонҳои наздик як шахсе мебарояд, ки се нишона дорад. Нишонаи аввалаш ҳамин аст, ки садақара намехӯрад, мол. Дуюм нишонаш ҳамин аст, ки моли ҳадяра мехӯрад, ва сеюм нишонаш ҳамин аст, ки байни ду шонаи ӯ «Ла илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммадун расулуллоҳ» задагӣ ҳаст. Ҳазрати Салмон аз забони ин пири худ вақте ин сухана шуниданд, мегӯяд, гов доштум, гӯсфанд доштум, раҳсипор ба сӯи ҳамин мамлакати араб шудам. Ва бар ман, мегӯяд, ҳамон пирум хабар дода буд, ки ин мард, ин араб, дар байни ду кӯҳи сиёҳ аз сангу байнуш боғҳои хеле хурмо дорад, ана ҳамунҷа чикор мекунад? Ҳиҷрат мекунад. Ту дар ҳамунҷа метавонӣ, ки бо ин шахс, яъне бо Муҳаммад, рӯпарӯ шавӣ ва ба ӯ эмон биёр. Вақте, мегӯяд, дар роҳ омадем, бо Бани Калб гуфтагӣ як қабилаи рӯпарӯ шудам ва гову мола ба онҳо додам, ки маро ба мулки ҳамон гуфтаи устодам барад. Онҳо маро фиреб доданд ва бо як нафаре фурӯхтанд. Ва ин мард, мегӯяд, маро дар роҳ азобу шиканҷа медод. Ба ногоҳ овард, мегӯяд, ба як мавзее, ки нигоҳ мекунам, ду паҳлӯш ҳамин кӯҳи сиёсу байнуш, яъне боғзори хеле аз хурмо зиёд аст. Дар дилам гузаронидам, ки ана ҳамин мавзеъ ҳамун мавзеъ аст. Як чанд муддате бо ин хуҷаини худ хизмат мекардам. Ба ногоҳ мегӯяд, рӯзе болои хурмо хурмо мечиндам, ки як овозае шуд, ки як марде омадааст, як марде аз Маккаи Мукаррама ба Мадина ҳиҷрат кардааст, ки номи ӯ Муҳаммад аст ва вай бисёр инсонӣ, хоксору меҳрубон аст. Ба шунидани ин сухан, мегӯяд, чунон буд, ки қариб аз болои хурмо бар замин занам. Давон, мегӯяд, дар боло як табақ ками хурмо гирифтам ва назди ӯ рафтам, пешниҳод кардам ва гуфтам: «Ту Муҳаммад ҳастӣ?» Гуфт: «Бале, ман Муҳаммад ҳастам». Гуфтам: «Ин садақа ҳаст, ман барои шумо овардам». «Ман барои санҷиш, — гуфт Салмон, — пешниҳод кардам, ки устоди ман гуфта буд, ки Муҳаммад нишонаш ҳамин аст, ки садақаро намехӯрад». Вақте, мегӯяд, пешниҳод кардам, гирифт косаро, дар дасти саҳобаҳо дод, гуфт: «Шумо тановул кунед, ки садақа барои ман ҷоиз нест». Саҳобаҳо, мега, хӯрданд. Ман ба дил гузаронидам, ки ин якум нишонаи вай аст. Дуюм бор боз, мегӯяд, аз пеши ӯ ғоиб шудам, боз хурмой овардам ва гуфтам: «Муҳаммад, ин ҳадя ҳаст». Вақте Расулуллоҳ ҳадияро шуниданд, дар ҳол худ тановул карданд ва саҳобаҳоро доданд. Дар дил гузаронидам, ки ин ҳамон Муҳаммад аст. Рӯзе, мегӯяд, ҷаноза буд. Барои сеюм нишонаи ӯро дидан, ки муҳри нубувват буд, мегӯяд, ҷанозае буд, пайғамбари Худо байни саҳобаҳо нишаста буд. Вақте ман вориди маърака шудам, Расули Акрам 100% донистанд, ки ман муҳри нубувватро мековам, ва болои сари пайғамбар давр мегаштам, давр мегаштам, модоме ки як латтаи пайғамбар, мега, ридош, ки болои ҳамон муҳр партофта буд, барои ман дидани ҳамон муҳр бисёр мушкил буд. Пайғамбари Худо ки пайхас шуданд, мега, ридоро аз болои гарданшон гирифтанд. Ман аз паси пушти пайғамбар будам. Вақте муҳра дидам, ки нависонда шудааст «Ло илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммаду расулуллоҳ», яки якбора худма болои муҳр партофтам ва ӯро буса мекардам ва мелесидам. Пайғамбари Худо гуфтам: «Бас аст, Салмон, бас аст, ту ноил шудӣ». Салмон аз пеш гаштанд ва калима арза кардану мусалмон шуданд. Ин як мухтасаран ҳаёти ҳазрати Салмон аст.